оё амнистия барои муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия ба имзо расидааст ё ин ки не? Дар ҳолате ки 27 сола медроен аллакай шумо мисол пир мекунед ё махсус ҳамин канали ма дар ҳамун мавзӯъ гап мезанад. роҳҳои осон барои шаҳрвандони хориҷӣ ва барои шаҳрвандоро. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, мо тасмим гирифтем ки имрӯз ба саволҳои шумо бисёртар ҷавоб гардонем. Видеода лайк монда то охир шаб бо диққат тамошо кунем. Бародарони азизу гироми қадр, фаромӯш накунем ки ман рӯзи финали конкурса аниқ кардагиям. рӯзи 9 ноябр ба вақти соати Тоҷикистон соати 22:30 эфир мешава, финала мегзаронем. 400 ё 500 донаи дигар билет мондагиай ба аксия фурӯхтаестем, ба 1000 рубл 10 дона билет додестем. ҳаракат кунем бародарои азиз, нафарҳое ки тамошо кардаестен я дастгирӣ кунен, бидроен билет бихарен. видеоша тамошо кунен, билет бихарен. бародарони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки медонен ин конкурс ҳамагӣ 35 дона приз дора. шоҳҷоизаш Мерседес 221 кузов ва нархи билеташ 250 рублай. яъне ки имрӯза аксияи мо чияй ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. билет ба шумо 100 рублӣ меғалта. ногуфта намонад чӣ қабилияти бисёре ки хариден ба фоидаи худтонай. ба ҳамин хотир бидро шербача билета бихар ба пушаймон нашай. хоб, аввалан мехоҳам ки дар як мавзӯъ гап занам, чунки дар ин мавзӯъ бисёр савол пешниҳод шудагиай. чӣ хеле ки худтон медонед, ман дар аввали видеоҳом чӣ тарзе гап мезанам, чӣ сухане гап мезанам ё дар чӣ масъалае гап мезанам, аз ҳамун аввали видеом гирифта номи мавзӯи видеора мемонам. ҳамин чиза ман мехоҳам ки шумо хуб дарк кунед ва хуб бифаҳмед. бародарони азизу гироми қадр, бисёри нафарҳо савол пешниҳод карданд ки оё амнистия барои муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия ба имзо расидааст ё ин ки не? ё бисёри нафарҳо ҳаррӯза савол метиҳанд ки авфи муҳоҷирон чӣ шид? бародарони азиз, оиди авфи муҳоҷирон агар хато накунам 5 ё ки 6 моҳ пеш пешниҳод кардагӣ буданд ба президенти Федератсияи Русия, вале мутаассифона то айни ҳол ин қонун қабул нашудааст ва ба имзорам расидагӣ нестааст. авфи муҳоҷирон кай мешава ва чӣ хел мешава ва кадом гурӯҳи муҳоҷирон авф мешаванд, оли аниқ нестааст. мо дар ин бора ҳеҷ чиз суханам гуфта наметонем. ин ҷавоб ба саволи чандин нафарҳое буд ки дар ҳамин мавзӯъ савол медоданд. акнун боз давоми комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб додан мегирем. як каси дигар нависондаи: ака ассалому алайкум, ҳамин 27 сола будрои мебаранд хизмат. тибқи моддаи 37 қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ, синни соли даъватшавӣ ба хизмат аз 18 то 27 муқаррар шудагиаст. дар ҳолате ки 27 сола медроен аллакай шумо мисол пир мекунед, дар ин ҳолат аз даъват ба хизмат озод ҳастем. умедҷон нависондаи: салом акаи Сорбон, одамое ки дар як сол 3 бор штраф дошта бошанд, границаи Қазоқистон рафта бо ба Россия баргашта метавонанд, депорт намекунанд. хоб, тибқи қонунгузории Русия шаҳрванди хориҷӣ дар як сол зиёда аз 3 та агар штраф дошта бошад, баъд метавонанд ки запретш кунанд. 3 штраф аллакай ба запрет дохил намешавад. як каси дигар нависондаи: акаҷон, илтимос ответ медодем. ҳамин ростай меган дар Тоҷикистон то 30 солара ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. ман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин гуна суханҳои бофта ва беасоса бовар накунем. ҳар чизе ки агар тасдиқ мешава ё ба имзо мераса, дар тамоми шабакаҳо, дар телевизор баҳри шаҳрвандо огоҳ карда мешавад. ё махсус ҳамин канали ман дар ҳамун мавзӯъ гап мезанад. дар чӣ мавзӯе ки мо гап назадаем, значит ҳамун ба имзо расидагӣ нест ва хеле гап нест. як кас нависондаи: акаи билета айлубой ҷош гирифтем, соф бозӣ накард. соф бозӣ накард мегӯй, оли мо финала нагзарондаем. чира дар назар дорӣ? ман нафаҳмидам. ва касое ки аз ҳамин конкурсҳои ман билет мехаранд, ҳамин қадара бидонем ки аз роҳи зиёде ки ман мегзаронам, аз уда зиёд роҳи честни гузарондан намебинам ман ва як сомони зиёдии шумо мада дар кор нестад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, гражданини Россияям, праваи тоҷикӣ дорум. 2024 сол моҳи апрел мегӯянд ки алиш карда мешавад. праваи российски нохонда. ростай ака?
бале дар Федератсияи Русия шурӯъ карда аз моҳи апрел оиди гирифтани паспорт ва оиди гирифтани ҳуҷҷати ронандагӣ роҳҳои осон барои шаҳрвандони хориҷӣ ва барои шаҳрвандоро осон карда мешавад. Яке аз роҳҳои осонаш ҳамин мебошад ки то беимтиҳон дигар шумо права гирифтан метавонед. Яъне ки чӣ хеле ки худат гуфтӣ праваи тоҷикӣ дорӣ, мераи месупорӣ ба праваи расистӣ мегирӣ. Як каси дигар нависондаи пешниҳод дар бораи хизмати ҳарбӣ ба имзо расиданд. Дар бораи ҳамин маълумот медодӣ яка. Чӣ пешниҳод ба имзо расидаи? Ман нафаҳмидам. Мақсади гапта нафаҳмидам. Агар ягон тағйироти нава бугӯй, оли ба имзо расидагӣ нестай. Як каси дигар нависондаи салом ака. Одамоне ки печати фалшивӣ доранд, одамони граница мебурдагиҳо ёрдам мекунанд, границаи Қазоқистон. Ин чиза бо ҳамун нафаре гап мезанӣ ки тира граница мебарам. Ман аз пеши худам ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Занг мезанӣ, суҳбат мекунӣ, ба боварира бошам мерай, набошам не. Як каси дигар нависондаи салом алейкум ака. Як савол доштум. Ман як фарзанд дорам. Акаи худам нав соҳиби фарзанд шид. Метавонам ба номи худам кунамша хизмат набарам. Бале, бо тариқи ҳалномаи суд ту фарзандхонӣ мекунӣ ва ту соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб меравӣ. Як каси дигар нависондаи салом Сорумон. Раҳмати калон ба шумо. Мо аз шумо миннатдор барои ахбороти нав ба нав. ҳазор раҳмати калон. Ҳар нафаре ки моро тамошо мекунанд ва ба мо бовар мекунанд, дастгирӣ мекунанд, видеоҳои моро ждад мекунанд, манам аз шумо миннатдорам. Як каси дигар нависондаи ассалому алейкум рад. Ман нав як ҳафта шид паспорти РФ гирифтам. Метавонам ба Тоҷикистон рафта заграни тоҷикӣ дорам. Илтимос ҷавоб гӯед, илтимос. Бале, агар оиди мобилизатсия дар назар дошта бошӣ, ту дар Россия пассайни регистратсия надошта бошӣ, тура ба артиши Русия даъват намекунанд. Исматулло нависонда. Акаи Сорбон ма аз Сахалин Москва бурам. Документ айнав мешавад. Бале, дар ҳолате ки ту Москва ба нияти кору фаъолият кунӣ, биёи регистратсия ва патенти ту бояд аз Москва бошад. Як каси дигар нависонда акаи Сорбон агар ма 10-15 декабр хона бурам. Дар аэропорт абла вақт кунанд, метавонанд мара саркашӣ кунанд. Ягон амуд аблава нестай, дар моҳи декабр даъват кунӣ ба хизмат нестай. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Курс бо боло меравад. Умедвор ҳастем ки боло бирава, лекин аз пеши худмон мо ҳичи гуфта наметавонем, чунки ҳаррӯза курса қурби асъора мисол дар Тоҷикистон бонки миллӣ муқаррар мекунад. Як каси дигар нависонда ассалому алейкум бародари азиз. Ба саволи ман ҷавоб диҳед, илтимос. Ҳоло ба хизмати алтернативӣ пардохт кардан сар шуда ё ки не? Имрӯз пага тамом мешавад бародари азиз. Вақте ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар мешавад, як ҳафта 2 ҳафта пеш шумо метавонед ки рафта муроҷиат кунед барои пардохт кардани маблағе ки шумо хизмати алтернативӣ мекунед. тамошобинони азизу гиромиқадр, ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.